завершить данную работу, мы все-таки... рӯйхати ширкатҳое ки ҳаққи ҷустуҷӯ ва истихроҷи тиллову нуқра ва маъданҳои дигари гаронбаҳоро дар Тоҷикистон ба даст овардаанд аз соли 2019 то соли 2021. чизе ки бояд соли қабл нашр ва дастраси ҳама мегардид, аммо риоя нашуд ва ҳузури Тоҷикистонро дар ташаббуси байналмилалии шаффофият барои як муддат боз дошт. гузориши навро дар бораи бахши сердаромад дар душанбе муаррифӣ карданд. ҳамоҳангсози ташаббуси шаффофият дар соҳаи истихроҷ дар Тоҷикистон сабаби дер дастрас шудани ҳисоботро ба ҳамагири COVID-19 пайванд дод. мақомот дар хулосаи худ камбуди пулро ҳам зикр карданд. интизор ҳастем ки санади дахтори ҳукумат қабул шавад ва вобаста ба ин маълумотҳо баъд дар дастрас мешавад. он чӣ мояи ташвиши бисёриҳо дар Тоҷикистон аст, ин аст ки чаро то ҳол омори дақиқ дар бораи маъданҳои гаронбаҳои истихроҷ шуда нашр намешаванд. ҳамаи сохторҳои давлатӣ бояд сомонаи расмӣ дошта бошанд ва мардум аз онҳо иттилоъ бигиранд, вале на ҳама аз сомонаҳои ниҳодҳои давлатӣ боз мешаванд. яъне ин сохторҳо бо камбуди мутахассисони ҳирфаӣ рӯбарӯ мебошанд. шояд роҳбарони ин ниҳодҳо манфиатдор нестанд ки сомонаи онҳо фаъол бошад ва мардум аз он ҷо иттилоъ бигиранд. тибқи гузориши ташаббуси шаффофият дар соҳаи истихроҷ дар Тоҷикистон, ҳоло дар кишвар даҳҳо ширкат машғули ҷустуҷӯ ва истихроҷи маъданҳои мухталиф ҳастанд. омӯзиши ин феҳраст баёнгари он аст ки қисме аз онҳо ширкатҳои чинӣ ё ширкатҳои муштараки Тоҷикистону Чин ҳастанд. ин амр боис шудааст ки дар миёни сокинон тасаввуре пайдо гардад ки мақомот истихроҷи конҳои муҳими кишварро осон дар ихтиёри ширкатҳои чинӣ гузоштаанд. дар охирон сол дида мешавад ки баъзе иҷозатномо мисол ба тариқи озмун дода мешавад ва баъзе иҷозатномо ба тариқи гуфтушунидҳои пешакӣ дода мешавад, яъне ба ширкатҳое ки асосан ширкатҳои чинӣ аз давлати чин дар ин ҷо мебан сармоягузорӣ мекунад, ба онҳо дода мешавад. дар соли гузашта аз Тоҷикистон ба хориҷа асосан Чин садҳо ҳазор тонна маъдан бурда шудааст. арзиши умумии он ба $731 миллион мерасад. як дастраскунандаи маъданҳои металлҳои гаронбаҳои Тоҷикистон дар соли гузашта Сингапур шуд. Қазоқистону Узбекистон низ дар ин қатор ҳастанд.